фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии ҷудуди халқ андалеб дар ноҳияи лашк бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ оғоз гардид. дар саҳни бинои бахши фарҳанги ноҳия аз ҷониби ҳамаи ҷамъиятҳои ноҳия ҳунармандон маҳсули меҳнати худро ба намоиш гузоштанд. ҳайати ҳакамон аз намоиши ҳунарҳои миллӣ аз қабили гулдозиву кашидадӯзии чеварон, намунаҳои кандакорӣ ва ҳунари дуретгарии устоҳои чирадаст дидан намуданд. мақсад аз он ки баргузории ҳамин фестивал озмуни ҷумҳуриявии эҷодиёти халқ андалеб 2023 ин агар ба мақсади баланд бардоштани маданияти фарҳангии мардум бошад, мақсади асосияш ин дарёфти чеҳраҳои нав мебошад. бо шарофати ҳамин озмунҳо имрӯз дар ноҳияи лағш шогирдони зиёди мо аз байни табақаҳои мардуми аҳолии ноҳия дар ин озмунҳо иштирок карда дар сатҳи ҷумҳуриявӣ, дар сатҳи минтақавӣ, дар сатҳи ҷумҳуриявӣ соҳиби ҷойҳои намоён гардида истодааст ки ин барои ҷавонон, барои истеъдодҳои ҷавон ин як ғамхорӣ, ин як дастгирӣ беандозаи махсусан сиёсат ва ғамхориҳои маорифпарварона, илмдӯстонаи пешвои муаззами миллат мебошад. пас аз намоиш қисмати адабӣ фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии андалеб 2023 аз ҷониби ровиёни хушсадо оғоз гардид. истеъдодҳои ҷавон 12 номераро бо маҳороти баланд иҷро намуданд. ҳадафи асосии баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии андалеб 2023 эҳёву рушду такомули ҳунарҳои миллӣ ва расму оинҳои тоҷикона, рушду равнақи фарҳанги миллӣ ва ташвиқу тарғиби тамаддуни гузаштаву имрӯзаи халқи тоҷик унвон мешавад. дар иҷрои ҳамаи номераҳои консертӣ ҳаваскорону санъаткорони ноҳия маҳороти баланд нишон доданд. ҳайати ҳакамон андалебро тарғибгари санъати миллии тоҷик муаррифӣ намуданд ки маҳз дар ҳамин гуна озмунҳо чеҳраҳои нави санъат дарёфт мегарданд. баромади ҳунари ҳаваскорони ноҳияи лағш аз барномаи рангини таронаву суруд, рақсҳои мавзун ва саҳнаҳои ҷолиб иборат буда, иштирокчиён тавонистанд санъати волои хешро нишон дода сазовори баҳои баланди ҳакамон гардиданд.